Куб кубра Абдулло бизана. Бисёр чӣ хеле ҳама як байт мемонӣ ку бикшиш, бикшиш, ки ҳозир ҳами ҳафтаҳои бо борон мезара, одамо шанбе, якшанбе туй дорам, бародаро. Ё бародар, тӯҳфа меравад. Як скутер мегирӣ, якта тӯҳфа ба гудака меравад қати ҳами скутер. Машаалло, ин шумо қати хитоиё шартнома дорем. Мо чанд ша дидем, ниҳо мега, бо иша нав дем, салом мега. Як ҷои USB занӣ дорай, телефонат заряд мегира, ай чӣ и мешава? Поделка дора, бо дим сортош ҳам ҳастай ва и оригинали якум сорти нами ДФЗ мешавад. Ҷои ҷанг ҷанга, ҷои нанг нанг. Ака, гап зака, чанд сумай? Киловка мешава, ка. Уже дигар ягон ҳамун тоҳу чӣ накунам, ҳай чӣ Намеҷунбад. карда мегирӣ, ин ҳираҷа биёр. Дӯстони азиз, ҳар касе ки дар пахши мустақимен хотири бародари тоҷик я лайки, комментара дареғ надора, иншалло беҳтарин мешава. Ҳозир акаи азиз гап мезанен, миё ҳамаша дидесен, инҷа чанд тае ҳаста, ҳамаш тӯҳфаи ба ғайри Абдуллоҷон. Маркази хизматрасонии Зиёрат Шоп ҳамарӯза аз соати 9 то 12 шаб бо вақти Москва бо доруҳо ва ҳиҷомаи худ дар хизмати шумост. Аз ҷумла ҳар гуна мазҳо барои устухондарду подард ва инчунин доруҳои туркӣ барои простата, дору барои резондани кирми ишкам ва равғани моҳӣ барои рӯшноии чашм. Аз фирмаи Арабианмед ва Суннамед ҳар намуд алафҳои гиёҳӣ бо асал омехта шуда, доруҳо барои бисёре аз дардҳо, ҳар гуна собунҳо барои доғҳои рӯ ва дастҳо ва инчунин шампунҳо аз фирмаи Тричап барои нарехтани мӯи сар ва инчунин хушбӯиҳо аз давлатҳои араб ва туркиё бо номи Шайху Шуюх. Умедворам, ки ба шумо иншааллоҳ ки писанд меояд. Умуман, мо кӯшиш мекунем, ки барои шумо маҳсулотҳои беҳтаринро пешкаш кунем. Барои тамос ба рақамҳои боварӣ иншааллоҳ ки дар тамос бошед. Боқӣ дар амони Худо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ассалому алайкум, дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раим Продакшн. Дӯстони азиз, Худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. Имрӯз мо ҳузур дорем дар шаҳри Душанбе. Дӯстони азиз, навори бародари азиза як ду моҳ пеш барои шумо пешниҳод карда будем, ки беҳтарин чизҳоро, яъне анами чизҳое ки дар пушти ман мебинед, барои шумо пешниҳод карда буд. Бисёре нафарҳо гирифта буд. Имрӯз боз барои шумо пурра намуди навша пешниҳод мекунем, ки то ҳол чуниша дар ягон ҷо реклама накарда будем. Телефон та заряд мемонӣ, блютуза мемонӣ, усунара лояй мехона, ҳамаш ба тамоми саҳнача ягон камбудӣ надорад. Ҳозир пура барои шумо маълумот метавем, дӯстони азиз, ки аз куҷо дастрас карда метавонед, нархиш чӣ хелай, болои нарх. Дӯстони азиз, и дар пеш бозичиҳоро мебинӣ, бачат зиқ намешава. Барои хитам харидӣ, бачата якта майдаша мегирӣ, хита дучархаша мегирӣ, бачата сечархаша. Дӯстони азиз, ба ҳамин хотир рафтем, пура абзорша барои шумо пешниҳод мекунем. Дӯстони азиз, бародари азиз ман ҳаминҷа дай. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Ака, ханум, чӣ хели? Аввали ра бикуш, ки овоз бародаро памех нашава. Поворотника гирён кардаги курако хубан. Ака, насрино якта муаррифӣ мекардӣ, ному насабат? Саид Акбар, ака, ном. Зодаи куҷо? Ҳами зодаи Душанбе. Душанбе. Машаалло, як ду моҳ пеш мо ҳамроҳи додартон як видеообращение кардагӣ будем. Ами чизое ки айни ҳол ҳастай баровардем, бародаро дастгирӣ кардан. Харидорӣ чӣ хел буд, ака, результат нибуд? Шукрона Аллоҳ, нағз буд харидорӣ. Гирифтан? Тамоми ҷои Тоҷикистон рӯй кардем. Имрӯз ҳам, дӯстони азиз, барои шумо тавсия метиҳем. Бародари азиза зиёда аз чанд намуд дорай. Бисёри нафарҳо мегӯянд, ки дар дигар ҷо мебинем, нархш арзонай, лек сифат фарқ мекунад. Ҳозир поделка бениҳоят бисёр буромадеса. Мисол, чор аккумуляторай, панҷ аккумуляторай, се аккумуляторай, ҳатто 40-50 километр мегӯянд, ба ҳамун ҷавобгӯ несай. Имрӯз метавонӣ ба дили пурра барои бародаро пурра маълумот битем, чанд сомон арзиш дорай, чанд аккумуляторай, ай шумо чанд километр мерава, ҳамин чизоша гуфта метавонӣ, бародарҷон? Бале, бале, ҳозир. Ин намуди мо овардагем, кадом намуди ба чиён? Ин фирма як 2 сола мефурӯшем, ака. Хоб. Фирма беҳтарин, якум сорти, оригиналша, якум мо дуровардагем ҳами бора. Бахшиш, ака, ай ҳамиём ҳами хел поделка дар Тоҷикистон ҳаста? Бале, ҳаста, аккумулятори дуюм сорт кати медуроя, баъд качествои паст кати сабират кардагиай. Ҳамиё, ҳа? О, дуюм сорт, сеюм сорт мешава, фарои простой мешава, бе экран мешава, поворотник надорад. Чуноне ки мо дар саршавии навор ҳамроҳи коргаротон вохӯрдем, гуфтанд, ки и ҳатто блютуз дорад, боз болои телефона заряд мемонем. Бале, ҳозир заказ кардагем, ҳам блютуз часпондаган, ида колонка мехона, музыка мемонӣ, ҳам иҷа телефонта мемонӣ, заряд метиҳад телефона бо. Дӯстони азиз, хеле шумо надидам, телефон заряд мондам, блютуз ки худаш бихона, телефона дар дастшон мегирифтан, гап зада наметавонистан, фақат музыка мемонданд. Ба ҳам хотир, дӯстони азиз, ё ки дар пеш мебинем, ё чанд сумиян, ака? Ё, бародар, тӯҳфа меравад. Як скутер мегирӣ, якта тӯҳфа ба гудака меравад қати ҳами скутер. Машаалло. Ана, дӯстони азиз, болои дар кадом минтақаи Тоҷикистон бошад, доставка дорем мо? Бале, то ҳамун районошона бесплатно мо доставка мекунем. Ака, бисёриҳо мегӯянд, о, то района мебарем, мисол иним ноҳияҳои тобои марказ мебаранд. Ай шумо то куҷо, то куҷора доставка ҳастанд? Мо доставкамон Хуҷанд аста, яка. Хоб. Прямой Хуҷанд меравад. Прямой мардуми Хуҷанд ина. Данғара, Кулоб, Ёвон, Ваҳдат, ҳами тамоми шаҳр. Исо то райони Панҷа меравад? То райони Панҷа доставка аст. Ман бародарои ба дил наздики хунда, бародарои мардуми вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, усо ҳам дорем, агар мабодо связо шава. Бале, ака, неки Бадахшон маслиҳат кати мешавад, иншолло ки рӯй мекунем Бадахшон. Исш то Кулобу ҷуворам мешава, канечкаш Муминободу, мисол, Ховалинг. Ғарм, Нуробод, Усно, ҳама ҷо рӯй мекунем, то ҳамун ҷое ки таксиёшон меравад ку, ака, то ҳамҷара. То район, то маркази ки ҳами таксиҳои ноҳия меянд, мераванд ку, то ҳамҷара. Дӯстони азиз, як абзори хубша барои шумо ишора метавонем, ку дар ҳақиқат то чанд қадар ҳамин гапҳои мо ба талабот ҷавобгӯ. Мерем, як бор мебинем, як абзорша. Рафтем. Дӯстони азиз, бо диққат навора тамошо кунед. Ҳозир ай нол гирёнш мекунем, ранги ҳами нав ёдгирифтаги. Яка биги, якум сар ку, ай чи, акаҷон? Яка, инҷо ноз ман як бор нишон метам, и чиё дорад. Инҷа дута пункти дистанционный дорад, ҳам ба пункт заводить мешавад, ҳам бо ба калид. И чор калид дорад, дуташ барои зажигание. Дута зажигание, ака, бо дута замок скрытный дорад, қафошда замок, қулф мекунӣ балона, ҳеҷ кад зидаш намекунад. Рафтем, ака, якум ай гирён кардан. Ана, дӯстони азиз. Инам зажигание да мемонем. Ина. Як рук тош мети, заводить мешавад. Хес салом мега, блютузш гирон мешавад хати колонка. И шумо қати хитоиё шартнома дорем, мо чанд шадием, ни ҳо мега, бо иша нав дем, салом мега. Ина кам хеза кас каем, саломуш мондагиян, блютузш гирон меша автоматически, ака, худиш. Иҳа, дӯстони азиз, чӣ хеле ки барои шумо гуфтем, ки ин аз ҷои заряд мондан, ина и ҷои телефонмонӣ таҷда, ина як ҷои USB занӣ дорай, телефонот заряд мегира, айсои бақватиш 100 фоизая, намеғалта. Метавонӣ ки ягон ҷое ки ина, мисол, карта, ягон чиза дидан, навигатора туғрӣ кунӣ, рафтам гири, ягон проблема не. Дӯстони азиз, иҷаеш ки медонистум. Ана, километраж чанд километр мерава? И як заряд кати то 40 километра гарантиш кати мерава. 40 километра? Чанд соата заряд мегира? Агар вобаста ба заряди аккумулятор, мақсад нол боша, 6 соат, 7 соат полный пур мешавад чор аккумулятор. Дар ҳама қувваҳои худмонитарӣ ҷавобгӯ ҳаста? Любой розетка, любой ҷо 220 волт мемонӣ, заряд мемонӣ. Гирифтан мегира. Масъалаи аккумуляторша гуфтен, ё чанд аккумуляторанд? Ё, акаоз ман ҳуй мекунам, ё чортага мешавад. Чорта аккумуляторои ДФЗ оригинал мешавад, савзо, ака. Ҳамин аккумуляторро худат гуфтӣ, ки бо хитоиам ае чӣ мешавад? И поделка дора, бо дим сортош ҳам ҳастай ва и оригинали якум сорти нами ДФЗ мешавад. Иҷа предохранитель дора, ака. И барои чи, ака? Яке мабодо ягон ягон ҷо ягон замыкание он ша, иҷа предохранитель задаги, автомати ай мебурояд. Бале, педал дора, ака, дута педал, ранги велик, ака, ҳайш мекунӣ, мера, инам хел, ака. Ҳамин ҳолати ҳай кардан ҳам заряд гирифтан имкон дора ё не? Мегира ё не ҳами? Мегира, ака, заряд мегира, кам метиҳад. Кам не, мақсад ҳамин чиз ҳақиқат дорад, ки заряд мегира. Чанд кило одам да ҷавобгӯ аст барои савор шиданаш? Ай чанд кило? Ягон сад, 120 мешина? 120 кило свободно мебард, ду нафара. Ду нафара. Ана, дӯстони азиз, ҷои ҷанг ҷангай, ҷои нанг нанг. Акам, ҷои блютуз шаку, блютуз як бор мемонӣ ку, чӣ хеле мехона, як бор ку бинем, бисёр чӣ хеле як байт мемонӣ ку, бикшиш, бикшиш, ки ҳозир ҳами ҳафтаҳои бо борон мезара, одамо шанбе, якшанбе туй дорам, бародаро. Ба ҳам хотир на, дӯстони азиз, специально дар дурнуш блютуза туғрӣ кардагӣ будиянд, средний мехона, воимаи баъдаш намегирем, ки ранги самбуферай, нормальный. Ҳозир мо дар раи шумоем, овоза хушо фаҳмида намешава. Ина дута пул дорай, дута калид дорай. Ду положение, як положение ҳозир уже гирёнай, дуюм положение гирён меша. Ин ледай фарош нағз рӯшанӣ мекунад. Шавда хушрӯ мебинӣ пешта. Хуб, а? О, поворотник ака ҳам пеш дора, чап рост поворотник, ҳам қафош поворотник. Ай қафо ҳам кор ҳам мекунад? Стоп гирон мешавад. Баъд и сигналам дора ака. Сигнал, а? Баланд дора, бале. Баъд се скорость дора ака. Ина 1, 2, 3 скорость, осонака управление. Инами газ ша, инамира то мети мерава. Уш тормоз, а? Дута пеши қафо ака тормоз. Дута ба кабинка дора, иҷа корзина дора. Барои ягон чиз гирифтан, а? Бале, ва иҷа зарядтияки 48 ба 12 дора ака. Куя бор зарядтияк шавӣ карака. Масъалае ки зарядтияк ё ягон чизоша ёфтан имкон дора, ё ҳаста? Запчасть тамоми чиз ҳаста ака. Ҳаста, ё? Любой чиз ҳаста запчасть. Ина зарядтияк. Ҳам арзон запчасти. Инам зарядтияк ша 48 ба 12. И ай шумо ҳам қафо ҷо ҷои маҳкамкунӣ дора ки барои надизидан чӣ хелай? Бале, оз ушам нишон Аҳа. медиҳам. Заряд- Заряд ҳар зарядгирӣ шад. Хоб. Инам ҷа мебардорем, инҷа фишкаи скелетни дора. Аҳа. Инам фишкада мемонӣ ака иҷа. Маҳкамаш мекунӣ? Бале, ира уй мекунӣ, любой разведка на Мезаниш мешава? Уже заряд мегира. Иҷа лампочка ака. Гирён мешава? Сурх гирон ши заряд рафтест. И кулер дора хунук мекунад. Агар савз шид, уже пур шидаги ай. Савз кишид ами лампочка уже пур шидаги. Пур шидаги. Бале. Аҳа. Дар инҷаш ҳам нишон медиҳад ки чанд точка заряд дорад, чанд километр мондагӣ ай. Чор точка заряди аккумулятора, иҷа спидометра, иҷа фара нишон медиҳад, иҷа волти аккумулятора қати километре ки мегарда ҳисоб мекунад. Ина нигоҳ кар караҳем. Ина якум скорость. Деси? Ина дуюм скорость. Ина сеюм. 60 мерава. Айрӯи 64. 64 мерава. Як хел шака мерава, айрӯи 45 50 мерава. Ин Ина значит сеюм ҳар кадом скорость. уже ҳар хела. Ина ҳозира мо дидем 63, 64 ишон десая. Бале, бале. Аки вақте ки одам нагрузка шид, мумкин 60, 50 чандам хел шава. Вақте дар ҳаво ай баланд. Бале, сабук ай, о. Деса обороти баланд. Ана дӯстон азиз, километраж нишон медиҳад. Масъалае ки дар қафо ҷои маҳкамкуниш ки ҷо буд, бародарон? Ина нигоҳ кар. И ду калид зажигани, и ду калид Аҳа. ай ами қафо ай. Ина инҷа ра чӣ мекунӣ? Мемонӣ калидча. Хоб. Ина калита дар инҷа мемонӣ. Як круг ан тарафи иси худу то метӣ. Хоб. Ина балон блокировка мешава ка. Уже дигар ягон ҳамун тоҳу чӣ накунам, ҳай чӣ кардаш Намеҷунба наметавонам. ка, дигар Намеҷунба, а? Во инам хе ҳуиш мекунӣ калита. Ина. Балон бо то то мехӯрад. Машаллоҳ. Ина дӯстон Баъд азиз. ложка ака, нигоҳ кун. Ложка ду намуд дорад. Иҷа ихе ложка ки намеғалта, чапа намешава. Хоб. Ина, инам хе ҳуй мешава. Ина, як бор ин почат кати меҷиқиш. Ина. Ва ложкаи дуюмаш ака, иҷа ина ай пара мемониша. И ложкаи пара дорад. Баъд Дута? ду помонаки дига дорад ака ки пота мемонӣ, ба ҳазир мешинӣ иҷа. Буфорат маҳкамш мекунӣ, буфорат ҳуй мекунӣ, а? Бале. Ана- Як қопчаҳоро данам қафо намепардохт, ҳай мекунӣ меравад. Ба ҳазир мебардорад. Дӯстони азиз, ҳозир як бор гирёнш мекунем. Бачаи ман ҳамҷада Абдуллоҷон иҷа биё. Ку як бор мешинем, и ҷои бачама шиштана. Биё иҷада бигзар. Биши. Биши иҷада. Ин хел бачаат хати миёя, дӯсти азизам. Миёй, як чахидат мегири, ин ира иҷа биёр. Ин ира бачата мети. Ин хеле як таи туҳфа мешава. Ҳар касе ки ай ҳами мегира, ин ира ира мети. Калита мети акаҷон, як бор ку пояш тини поён туғри кардаги ака. Дӯстони азиз, ина гирёнш ки мо сеем дараҷа Абдуллоҷон қапидагӣ. Абдулло қапидагӣ. У синара лоя. О! Азиз нигоҳ кунед, чӣ хелай. Аҷоибот ина қафода бачата мешинонӣ, пеш зам я тай дигаша дугоника дошта бошӣ. Нигоҳ кунед чӣ хелай. Абдуллоҷон осак бихам. Ира би пассакай. Эй, ана. Бовар ки аҷоиботи бад. Инҷа ҷайна кнопка доштай. Ина. И хелиш мекунӣ? Ҳамон кор ҳал ис мебахши ҷон. Ана ака акаҷон ма ку бия чи саволи дигар битам. И пулчам дистанционный кор мекуна? Нигоҳ кар кара инҷо. Ай дур меси, Аҳа. Фун чайку, ям хе старт стоп дорад ин байк. Хоб. Старт стоп ҳаме ҷиқи. Инам хе заводить мешавад, калиди экран полный Аҳа. гирён мешавад. Блютузш гирён мешавад. Бо ҳам хе мекиша пунтш кати. Я 200 300 метр дуриам заводить мешавад. Агар мабодо яке гирён боша, ягон гудак бираса, сигнализатсия метавад? Ина қилф дора. Аҳа. Қилфша як бор меҷиқи. Ина ку бирасша як Ку табзанаш. я табзанаш Абдулло. Я табзанаш. Ана. И блокировка мешава намера. Ина ҳайк задам шави ку, ҳайк ни. Инам гӯяд ма бидизм амира бигир будам барм шака. Ина бихам. Ина ка блокировка мешава. Уже намерава, а? Ини балон автоматически блокировка мешава. Ина қафо будаш мешава. Як бори дига ҳамеша нигоҳ кунем, бисёр мада ҷолиб шида. Ина мо исм месем. Исм месем. То ай сигнализатсия набуд. Як бор айсари нав куниш ака. Ина нигоҳ. Айсар блокировка дамон. Ина блокировка. Ана куб кубра Абдулло бизана. Диден, уже дар ҷогаи хоб бошӣ, медоне, ки кон буда, ки ҳамин чиз дар кори тра разесай. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, иншаалло, чизи хубу беҳтарин да барои ҳар як шумо тавсия метем. Дар любой вақт ҳайш карда мешавад, беғазай барфӣ, болон лойда ҷазира мешавад, ина крил прил дорай, ҳамаш 100%, иншаалло. Бародарони азиз, апа, хоҳарон, нашоти дема чизе ки бо бузбалай, акаҷони ман барои шумо маълумот мета. И чанд хайна, як бор дар борааш пура маълумот медоди, ака. И ака Раҳимҷон, размери 16 мешавад, такшам хеле баланда, барои ҳамин раҳои безебо, инами Кӯҳ пода мешава? Кӯҳи баланда. Баланда намешавад? Безебда мешавад. Аҳа. Такш баланда, балонош калона. Баъд и панҷ аккумулятор дора, панҷта аккумулятор калони 20 ампера дора, экрани калон дора, режим парковка. Баъд зарядш бисёр мебарад, 50-60 километр зиёд мегардани. Иё ҳа? О, ду багаж дора, и се багаж дора: як багаж иҷаҳа, якта таи сиденье да, якта пеш багажака. Яъне се багаж дорад. Бале, Дӯстон, бале. Барои истифода бурдана айям чӣ хелай, иншалло, ки цветош ҳаста, расцветкоша бародаро ёфта метавонанд. Сиёҳ дора, сабз дора, чанд расцветка. Дӯстони азиз, ина касоне ки и дар кора, ира пешниҳод мекунем. Касоне ки и ай и бо мо тамоми намуд расцветкаша дорем да. Мисол, и бормон бисёри бадай, барои ҳамо ҳам пура барои маълумоти хуб додем, ки то что барои мо любой вақт дастраса метавонем ба любой минтақаҳои Тоҷикистоне, ки чӣ хел дар саршавӣ гуфтем, барои шумо пешниҳод кунем. Ҳозир як абзор ҳайкиниша боз барои шумо ишон метем, баъдан мегем чӣ кор кардан дар кор, ки боз соҳиби тӯҳфа мешавем. Дӯстони азиз, ҳар касе ки дар пахши мустақимен хотири бародари тоҷик як лайки, комментария дареғ надора, иншалло, беҳтарин мешава. Ҳозир акаи азиз гап мезанен, миё ҳамаша дидесен, инҷа чанд тае ҳаста, ҳамаш тӯҳфаи, ба ғайри Абдуллоҷон як скутер гирифта, ним якташ барои худ тӯҳфа мешава. Акаҷони азиз ма, ҳозир ҳамаи бародаро дар комментария нависаган: «Ака, нархша бугӯ, ака, нархша бугӯ». Нархш Ҷои интересно. ҷанг ҷанга, ҷои нанг нанг. Ака, гап за, ака, чанд сумай? Ана, акаҷон, фирма Авиа, чор цветш ҳастай: сабз аст, кабуд аст, серый ҳаст, сиёҳш ҳастай. 2800 сом, якта туҳфа. И қатиш дурунаш замедроя? Самокатча туҳфа, бале, плюс доставка 5 сум, любой ҷо рӯй мекунем. Ина, дӯстони азиз, 2800 сомон нархш, ини самокатча туҳфа, доставка то ноҳияҳо бепул, ройгон. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, дастгирия фаромӯш накунед. Номеро дар рӯи экранай. Кадом номеро да метавонад пасани хати шумо тамос бубурен, акаҷон? Ҳоҷа ду рақам мемонем. Ҳар душа мемонем. Бале, метавонанд бародарои ғариб муроҷиат кунанд, ватсапи мода бинависанд ё занг бизананд, заказ кунанд ба бачаҳошона, Ба падар, ба ба падарошона, мусафедо барои невераошона. Ин фарқ надорад, аз синфи як то мусафедора ёро ҳай мекунад. Бале, сабука ки хубай. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, номеро дар рӯи экрана, ҳар душда занг занем. 24 соат, рӯзи ёдихӣ надоранд, кор мекунанд. Аллоҳ нигаҳбонтон. Хайр, то барномаҳои оянда.